Салому алейкум ҳаматон, духтаро. Ҳозир чӣ рафтесам? Кор рафтесам, рубрикаи «Постоянное» с самого утра. Получается, киртара нишон метим шумо, да? Очки ма. Пошли. Киртаизо национальный мегем. Тоҷикии хидмон. Баъд, духтаро, агар ай материал заказ кардан бошем, дорем. Именно хеле материалҳо дорем, метавонем бемалол заказ кардан гирем. Ва примерно, так как ма остиндроз умуман редко мепӯшам, редко остиндроз мепӯшам, в основном остинам калтан, то есть пеши ба хай кушод, на хеле чизои чӣ мепӯшам. Такоз более-менее бо хеле остин три четверти духтараки бомад, не? Хеле метавонед заказ кунед. Ин барои духтарое, ки даже сатр мекунанд, духтарое, ки сатрам накунанд, метавонанд заказ кунанд бемалол. Любой модела, духтара, можем мекунем, так как ҳозир пешаи ид, ҳозир бояд мардум рӯза гиранд, Рамазонай ва идаку ҳама бисёри духтаро тайёрӣ мебинанд, барое ки почтотон тезтар ва дар дастон пешаи ид раса. Метавонед ба барвақти заказ кунем, барое ки ҳозир камтар бисёртарам ма успел наметавонам шумо дар куртотона равон кардан. Бароқа хеле хулоси гап, бемалол метавонед заказ кунед. Так что ҳозир нами ай дина Анушервони ма день рождения дошт, ҳама табрикш кардан. Барои ҳамаи шумо ман миннатдорӣ баён мекунам, ки Анушмара бисёр пожелания ҳои бениҳоят хуб кардем. Раҳмати калон ҳаматонда. Айзар бикам, хеле дандон я намуда, хеле дард кардестайку, бовар кунед, оша ним ним кола кардам, хеле мондум, ки очамшона гуфтам, ки оча, оша хай бигирем, хитон бикунем. Даромадам, задам хова, дига хеле дандон я намуд, ай дарди дандона бедор шудам. Анушервони бо омада, оча, чӣ кор кунем? Мегуфт, мегум дору пуро, ягом чи биёр. Очам якта дору китанол аста, ҳавая чӣ кард, гуфт, ки на инаро инор да мошинима, мошинима барои иноро бозича шудаги дроя мебаранд, да ҳуй бихӯрен. Инора бине, эй худо, ишкатиш ҷанг, ишкатиш ҷанг мекунад. Оста оста, майда майда рафтан. Да мада раҳмат, мада чӣ наги, ма худо мехарам. Маожникам намехӯрам дар хникӣ. Ту гам мебурам топе. Всё, тамом. Блин, мошина нашуд, яъне рафта шуданаш дар кора. Фақат чама, майда чама. Никола. Катки омадӣ? Катки омадӣ? Куҷо омадӣ? Чӣ ба нарафти кададад? Ки ҷо ту? Газ буд шуд? Чӣ хеле газ мерезӣ, ҷӯш метезӣ. Бра, чой пойдан кун, нонвар курто мекунем. Чакара бро. Майли мекунем, ман мерам охи. Мерава яфта. Ман мерам, ман кор дорам. Нон надорем як рам. Наовар чарбе. Ту падарам сохтар Э, мешавад. не, е, ман мерам, ягон ҷо бинам, меомам, ягон комната, чие. Ин маҳшари бачагала комната мегирам. Дану ки пиёла кам тез шумайда. Кардам. Хушроян салат. Судар? Почтун час мебинам. Рафтан. Қоч. Чисток это моя младшая сестра. Его дочка. Чисток. Гармакак. Грдача. Ключевое слово грдача. Гурдачаи гармакак. Бро. Зе чӣ мекунем, апа? Қуртоб. Қуртоб. Қиртов мехӯред? Апай мавзуна худу тоқада басем қа. Меган ами қанона майда кунам идон меай бузора кичо пайдо шуда. Абжуроз бисёр андаҷа мехӯранд. Се кас, чор кас, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт кас. И дуру мега нахо ҳашт кас боше. Хай, ҳисоб кун. Чор каси мо. Ҳай ун дарҷа чор чишмо накунам. Чашмо накунам, чашм накунед. Мо чашм надорем. Табақи ванҷигира нишон се. Мерос аз бобоям. Мерос аз бобоям. И чанд сол шудан табақ медонӣ? Чанд сол шуд? Конечно, табақ бояд чанд сола бошад. Табақ шириниш дар чанд солагише. Ту мара да саволи ман ҷавоб додӣ, табақ чанд сола? Чанд сола? Ту хай, ту ҳамаро медонӣ. Ай, ман калона бошам. Ман худам на. Туи очад 1991, 92 апад бурмад. Чанд зур дар асол пуртика меда. Баъд не хеле дар сар табақ калон бизанӣ. Хеле мешини аввал, ба мезанӣ. Видео намекунанд. Агар не худо набинем вай. А? Қурто. Қуртова ака ака табу э мо шарбека ҳисоб кардем. Салмон нестай, учам нестай, дадам нестай, ҳама каса ҳами қайёмоли. Э и қадара мегӯ одамо сер мекунанд тада. Мафтун чӣ биёр? Об биёр, бачам. Буда. Мебахшид, бачаҷон. Ана чакара, чакара мегирӣ, ин тикада, ин тикада об мекунем, мо чакара гарм мекунем, рӯғана гарм мекунем. У дафъа қуртобхӯрӣ рафтем, поёни зданиямон қуртоб гирифтем, амино шогирдо гуфтанд, ки қуртобашон хунук ай. Гуфтум, нахо хунук боша. Рафтем, қуртоб гирифтем, қуртоб хуб хунук. Гуфтум, барбате, гуфтум, гуфтум, барбате, гуфтум, гарм кунам. Бурда, баъд ӯ чи, ӯ мардак гуфта, ки шумо дар куҷо дидем, ки қуртова гарм бихӯранд? Хит ки таги шумо дар видео дидем, бакте гуфта, шумо вообще хурдагӣ ҳастед? Қуртов, қуртова мардум мегира, чакара об мекунад, гарм мекунад. Тавба. Ман хеле гуфта, ки това бо рафтам, гармш кардам, хай, уже дига мазо наметад. Баъд дафъаи дига чӣ рафтем, қуртобхонаи Олим на бурдем, мегардем, ҳоло мебарам та.